Бародарон, апаву хоҳарони азиз, ҳамин видеоро тамошо мекунем. Саломи худро ба ҳар яктат мерасонам. Ай видео барои бародароне ки, нафарое ки метонен корҳои стройкара, плитка, штукатур, шпаклёвка, касое ки метонен, марҳамат, муроҷиат кунед ба номерои мо. Мо ба шумо мақсад ҷои кор дорем. Рӯзи кориш 3000, аз соати 9-и саҳар то 6-и бегоҳ кор мекунед. Ҳар 10 рӯз пас сумтона мегиред. Хулоса, маълумотро нависен. Мо бо дар ҳамиҷа ҳастем. Гап неста, лайк қади даромадӣ. Ҳаматон 10 000 раҳмати калон. Ва алайкум басалом, Комронҷон, бародарҷон, ва алайктон басалом. Иншоалло, боварӣ дорам, ки дастгирӣ мекунед. Срочно шаш нафари усто дар кора, ҳафт нафар шида, ҳафта лайк срочно, бародаро, ки ҳафт нафар бо ҳафт каси дига, ҳашт нафар, масалан, ҳашта лайк шид, ҳашт каси дига мона, 16 хел одамо ҳама ҷамъ мешавем ҳамиҷа. Ҳами шаш усто дар кораи мода. Худованд ҳар яктата нигаҳбон боша. Худованд, дар ҷое бошӣ набошен. Илья, бе документҳоро кор намегиранд? Не, бародари азиз, бе документҳоро ҳозир кор намегиранд. Салом, кадом шаҳрда? Москвада, бародари азиз. Номерота навис, брат. Номером 977 514 32 33. Бо мегӯм: 977 514 32 33. Ана, чӣ ном дора утари? Илтимос, бародаро, ҳамин лайка монед. Ҳамин бародаро, ҳама ҷамъ шед дар ҳамиҷа. Гап нестай, барои лайкотон, барои ҳама, ҳама каса медорем, лайк мемонем, ки ҳама лайк мода ягон сум наметиҳад, ягон чӣ наметиҳад, фақат ҳам хеле ки мақсад одамо паҳн, видео паҳн мешавад, то ҳамин кор мекунад. Документ дорум, дигар шаҳра не, бародари азиз, намешавад. Тоқа шаҳри қатъи бародармон як сум маслиҳат кардагем, як договор агар бишавад, одамое ки документам надоранд, иншоаллоҳ, видео отдельно мебирояд барои онҳо. Хучон документ мекунанд, хучон ҳамаша хучон мекунанд. Иншоаллоҳ, пагоҳ ё пагоҳи дигада хадиш вохӯрӣ мекунем, ҳамсӯҳбат мешавем. Фирмаи ҳамвода полный мегиранд. Дигар шаҳр ба нестай, ҳозираша нест дигар шаҳрҳода, мақсад маълумот надорем дигар. Бародарои азиз, чанд гуфтӣ? Як бори дига бугӯ, брат. 977 514 32 33. Ҳамин сайта биҷиқ, болои сайта номро нависага. Илтимос, ҳамин по-братски ҳашт нафарем, ҳашта лайкш мекунем, барое ки ҳашт нафар дига бо ҳашт кас дига медороем. Инҷа як бародари ман бекоре, бо хуб мешавад. Просто ҳамин акам занг зад, гуфт, мада 15 нафар лозим буд. Гуфт, ки мақсад шаш нафар дигар нарасидисте, гуфт. Ман гуфтам, гап нест, бека эфир мекунам, бо видеоам партофтагиам. Одам дар кор шид. Мо як группаем, 10 нафар, ҳамамон усто. Раҳмати калон, Комронҷон, бародарҷон. Ба пешакӣ мо мегӯем, ки бинависен, баъди эфир ҳамата ҷавоб метавон. Ҳозир ман мумкин занг мезанем, ҳозир наметавонам ҷавоб дода, барои эфир даем. Баъди эфир ҳаматонро ҷавоб медиҳам. Бародарҷон, дар ватсапам навис, мебинем, иншоаллоҳ. Усто бошем, фикр як фикр мекунем по-братски. Бародаро, мо як лайки, як шумо ҳечи намеравад, просто лайка мон, ки як друзьяти, як бародари бо бекора мебина, мақсад медроя. Касое ки метавонанд, мақсад шпаклёвка, штукатур, плитка, инами одамо, мақсад документ доред, марҳамат. На рӯзи кори 3000 рубл. Касое ки метавонед, мақсад, марҳамат, бародаро, на номеро муроҷиат кунед. Ҳаракат мекунем, ки дастгирӣ кунем, соҳиби ҷои кор шем. Мақсад дар корам дар кор несте, масалан, ҷа меравӣ, мебинӣ, просто я лайк мо бобро бира, тамом. Мегӯянд, определить карда мешавад документҳо я точно шаиша. Ман ҳозираш ягон чӣ гуфта наметавонам, бародарои азиз. Ман ягон чӣ гуфта наметавонам, нашояд определить мешавад ё ки намешавад, точно ягон чӣ гуфта наметавонам. То барои маълумоти пурра надорам, чӣ ба дурӯғ бугӯм? Барои ҳам хел, бародарои азиз, шумо хоҳише, ки мақсад бадроен. Касе дар мақсад ҷои кор дорӣ, чӣ дорӣ, лайк мо, як поделиться, ки як бародари ту мебина, соҳиби ҷои кор мешавад. Ман фикр мекунам, ба фикри шахсии ман, ки ту дорам, савобаш мерасад, агар хато накунам. Просто ман макара ваъда кардам, ки 15 одам усто, 15 нафар усторо ман шумо да мақсад ҷамъ мекунам, меорам, кор мекунам, иншоалло. Просто пеши макада подводить нашем да, 15 нафарам ҷои кор фаъолият кунам, бо хуби бад мешавад. Марақа ҳаракати бақувват мекунем, лайв мемонем, одамо ҷамъ мешаванд, иншоалло, бо хуб мешавад. Рости гап, имрӯз гуфтем, мерам пешам дуруни стройка, мерам, прямой эфир мекунам. Вақти, рости гап, камтар кор боро бисёр бега, натонистам рафтам имрӯз. Бародарои азиз, инам хеле бародаро касида, марҳамат, ина устоай ҳамин корро метавонед, марҳамат, ина муроҷиат кунед. Просто ҳамин видеоро дар имо дорен, ватсап дорен, дар ҷой дорен, просто поделиться кунен, ҳама одамо мебинанд, ҳузури бад мешавад. Задам лайка ба шпател, гап несте, ба худо, гап додам. Ака, ма дар ҷои кор несте. Худа чӣ хеле ҷои кор гуфта буди, бародари азиз, нафаҳмидам. Ҳоҷи Ашурбеков, гапто надорам. Ҳафт нафар, ҳафта лайк аз души. Просто ама када ваъда кардагим, просто да ваъда чӣ накунем да, просто. Ва алайкум ба салом, Аллоҳ бузург, алайкум ба салом, дӯсти азиз. Гап нест, наҳта лайк шид, гапто надорам, аз души ҳаматон да раҳмат. Бародаро, хушон уже омадан, вақте лайв меодам, хушон ҳар тараф меояд. Шояд ки ягон каси бекоре дар хона мебиҷаха, ки друзья та лента уда мебирояд, ки беҷои кор соҳиби ҷои кор мешавад ва фикр мекунад, ки савоби беҳтарин. Просто вақте ман кор дар вақт намебинам, рӯзи выходной ем, мақсад ҳамин рӯз хестам, ҳамин корро, рекламаам чида кардам. Барои ин қадр, бародарои азиз, шумо моро фаҳмед. Дастгирии мо пешравии шумо, тоқа нестӣ, гап несте. Илия Сафаров, бародаро, кадоме ки ягон чи бида, ватсапу нависед, иншоалло, ки баъд нафарое ки ягон ҷода ҷои кор медонед, ягон чи, ягон прораба, ягон чи, дар номери ма муроҷиат кунед, коргар лозим бошед, реклама мекунем. Мақсад, ҳама бародарам якҷоя мешем, якчи мешем, хуб айда. Масалан, мо мерем пешқачон, ҳамсӯҳбат мешем барои нашуди сумаш чи чихе ки ҷавоб мега, чӣ кор кардан дар кор, ҳама чақчақ мекунем, баъд рекламаш мекунем. Одамои бекор, мақсад, мераванд, соҳиби бекор мешаванд. Куки лайка намонда, 10 та лайк кунем. Бародаро, диди, кадоме шишта буда, нигоҳ дошта, инҷа 10-аш кард, 11-аш кард, диди, гапто надорам. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Эфира, мақсад, удалить намекунем, эфир места. Барои рости гап, то ҳоли стройка кор накардам. Агар пособник дар кор боша, ман кор мекунам. Ҳозир аст, барои пособник, рост, ягон маълумот надорам. Дар ҳамин кор реклама кардагиам нест маълумот, пособник мегиранд ё намегиранд, намедонам. Хай, мебинем, боку мепурсем. Бо кор боло созам, брат, шукронаи худо, соз самир, худо сози, хуби, саломатиёт хуб, ҳама тарафа тинҷ, аҳволо хуб, хонагӣ хуб, падар модар ҳама тарафа тинҷ. Аллоҳ. Худованд ҳамавақт соз бошанд, Худованд ҳамавақт хуб бошанд, беҳтарин бошанд, иншоалло. Ку гап занем, ку чӣ гапҳо дигар? Ё Аллоҳ, ки дар кадом шаҳр, яку шаҳрҳош ҳамҷа нависа, ку бифаҳмем, ки дар моро якҷо тамошо кардаистанд. Дар ватсаптон баъди эфир вақт дорӣ гап занем? Гап нест, ай ҳоҷӣ, гап нест, бародарҷон. Эфирам боши, занг биза, гап мезанем. Ки дар кадом шаҳрҳо, яку бинависем. Шаҳр просто Москва, Питер, навис, ки дар кадом шаҳра. Ма Питер тамошо дорам. Гап нест, Самирҷон. Бо ки ки ҷой? Ма худам Москва даем. Ҷаҳонгир Тешахонов, гап нест, ҳамнон да Питер гап нест. Респект ба шерои нари Питер. Ҳамнон бадаи. Бо дальше ҳашт нафарем, бо шаш нафар када ҷой? Наҳ нафар шидем ина. Ки да кадом? Масалан, ма худам Москва, дута Питер шид. Бо ки да ҷой? Ягон кас ай Тоҷикистон боша? Э, гап нест, ҳамнон, гап нест, бародар, шумо дам аддушияй. Ягон кас ай ватан тамошо киста боша? Ай дуруни ватан, Тоҷикистон. Эй ҷон Тоҷикистон, фарзандат ҳастем, дар хизмати ту камар бибастем. Ман дар Нови Уренгай даём. Ман дар Нови Уренгай даём. Киҷое иҷа, Комронҷон бародар? Инҷо киҷое Нови Уренгай? Уренгой. Под Москва ё ки дигар шаҳре полный? Дигар шаҳре. Фаҳмо. Киҷода устод дар кори, ака? Дар Москва, дуруни Москва худ шида. Бародар, ҳамин канали бародар каналашо дастгирӣ кунед, бисёр хуб мешавад, брато. Гап нест, Самирҷон. Наздики Сургут да. Фаҳмо, ака, гап нестай. Просто ҳамин видеоро поделиться кунед, ки ягон касои бекор бошанд, касои бекор мешаванд, хуб мешавад. Иншолло, қати Суроҳен ТВ, ягон Суроҳен ТВро касе бишносад дар канал. Чӣ корай? Чӣ кор, бародарам, нависдагӣ яку штукатур, шпаклёвка, плитка. Ин касе ҳамин корро метавонад, мақсад дар Москваи, на марҳамат, ҷои кор. Конкурс тиҷи. Гап нест, конкурс тиҷи. Ма гуфтаем, ки бародаро, канали хеле муҳоҷира дастгирӣ кунед. Ҳа, иншолло, дастгирӣ мекунем, гап неста. Кӯде ка? Чӣ? Чӣ? Чӣ нависӣ? Брат, номерои хитароӣ ки Фатулло Балиев ана болода болои ҳамин эфирда болош да биҷиқ номеро мебирои ҳамҷа 977 514 32 33 яком номерои хидмат. Салому алайкум, 14-ум лайк, бародари азиз. Гап нестай, восточный кухня апаҷон, ҳазор раҳмати калон. Ина 15 та лайк шид, 14 та не пай қадами шумо хел сразу 15 шид. Илтимос, по-братски, дар вақти эфир занг намезанем. Як бор куштан, дига фаҳмем, илтимос. Лаби тавба кардам, худо, як бор мекуши, боз занг меравӣ. Вақти эфир занг намезана, одам ғам намета нест. Ҳаст, бародари азиз Фатулло, нами канала, болои канал даихе биҷиқ, болои болош нигоҳ ки ҳаста 977 514 32 33, 977 514 32 33, агар надонӣ. Брат, кори шпаклёвка ҳаст? О, брат, бачаё, ҳаста шпаклёвка, штукатур, плитка. Ман стройкара намефаҳмам, ҳамин чизе ки мана навистана, мақсад ҳамҷа ман рафтама, бо гуфтам, бинависем ки аёди ман наброя, мақсад ҳамо коро, мақсад ҳамтари кора: шпаклёвка, штукатур, плитка. Ашуров бародарҷон, занг зистӣ дар эфир, агар тамошом киста бошӣ, баъди эфир зангат мезанам. Фатулло, ман дар эфир ҳеч кор кардан наметавонам, бачаоча. Ман гуфтистам ку номером 977 514 32 33. Рӯзи корӣ метанҳо, бародар, 3000 рӯзи кориш. Ягон кас битон, агар ҳамҷа бинависе номерои мара, ҳами одам ҳами мақсад бигира. Агар битони, 977, намиҷо ман мегӯям, ост оста мегӯям, кас бинависе, ҳамҷа бигира кази, мақсад 977 514 32 33. О, бародар, занг биза, чӣ мекунам? Ман штукатурша мегирам, брат. Фатуллоҷон, гап несте, бародарҷон, мақсад чӣ нестай. Ина ҳамном бародар Ҷаҳонгир, каси да мақсад номра, ина бигире номрора, занг бизанем, гап нест. Ина бародароҷи ҳамаш навистанд. Фатулло, ина номера се бародар навистак, ина мақсад бигӣ, занг биза, мақсад ватсап да ман номерои прораба равид мекунам, акай, мақсад роӣ мекунам, қатъи чӣ гап мезанам, барое ки ман маълумоти штукатуру шпаклёвка чиро ман намефаҳмам. Ҳамин чизоро мара гуфтан, аморо ман мақсад рафтам, дидам, ман хеле кор шпаклёв гуфтияву могам ягон чи хӯрданияй, масалан, ҳамаро намефаҳмам. Плиткаш фикрам, накунам, ин пол намешавад, замин да плиткаш ҳама, ба фикрам, ай хеле мақсад кор кардаги нестам, намедонам. Худам акай, мақсад чӣ карда гуфтам, ман гуфтам, хоб, гап нестай. Ман номраи хича мепартом, бо қати худаш гап мезанем, мақсад ҳамаша, мақсад яхе ки ту биё кор кун, мақсад миёи, кора мебини, договор мекунӣ, ҳамаша уҷа, мақсад прораба бо болои прораб бо ага урусон ҳама онҷа кор мекунен, мақсад ҳамаш чақчақ чӣ мекунӣ, кора давом метиҳӣ, мақсад ҳаракат мекунӣ пеш. Просто и объекти ёзи якта дом, баъди бо се чорта объекти калон, мақсад объектшон калон наиҷа, мақсад фреб нест, ягон чиз нест, мақсад оформить мекунанд, то полный документ дар кора, ба документ, документ намегиранд, мақсад дигар ки оформить мекунанд, то полный пропуск наметавон, ба пропуск медроен, меброен. Ман хело рафтам, хи ман намонданд, ба ҳам прораб омад, даромадам, агар таки хи наемонам. Ки Аллоҳ нигаҳбонтон боша, зинда бошӣ. Гап нест, Фатлоҷон, бародарҷон, чӣ ка, баъди эфир дар ватсапам бинавис, ҳатман суҳбат мекунем. Салом, кор дар куҷоҳо? Яке номта, бародарҷон, намедонам, қа номат қини ҳаст, яке номта намедонам. Окталактолора чи Актала, Актала, короче, бародарҷон, кор дар шаҳри Москва, шаҳри Москва, метро Бауманскийда. Гап нест, Фатлоҷон, Худованд нигаҳбон боша. Дар Ватсап навис, иншоалло, бо ҳам суҳбат мешавем. Ҳамата ҳазор раҳмат барои лайкҳо, барои дастгирӣ, барои ҳамсуҳбат шидаантон. Ягон савол, ягон чӣ боша, марҳамат, гуфтаю чӣ гувен. Патент переоформить кардан мешавад? Иша намедонам, ба худо. Мақсад, нашоти темош ягон чиш намедонам, бародар. Мақсад, занг мезанед дар Ватсап, номерои худша мепартом, қати худаш бо гап мезанед. Бирӯз ман номерои ами я видеои последний мебинед, номерош мондагӣ, акай Муҳаммад навистагӣ, онҷо бо гап мезанам дар бораш. Ватсапи холӣ дорад, аму номерош нахел кардагим, акай Муҳаммада, номероам акай Муҳаммада. Салому алайкум, сози, ака, кор дар куҷои Москва? Метро Бауманскийда, линии 6. Агар Медведков, Бауманская ба конечка Медведковай, тарафи ВДНХ. Касе бидона, агар метро ВДНХ, парки ВДНХ, ҳамун ВДНХ якта боло, ҳамун Бауманский, конечкаш Медведковай, ҳамун линии 6. Хайр, бо чӣ темада гап занем, бо чӣ? Магазинам кор аст, бачаоча. Рӯзи кориш 1600, 1740, ҳар хел. Мақсад, аввал медрой, мақсад, камай, баъд рӯза зиёд мешавад. Магазинам кор аст, реклама кардагиам. Кори магазинам ҳастай. Аслан мобильный кораш, мобильный. Грубо говоря, грузчик, короче, бори магазина мемонӣ. Мобильный корай магазин да. Мақсад, 3-4 рӯз магазини магазин, 3-4 рӯз магазин дигаш мерай, ахи корай. Магазинои Магнит дай. Мақсад, касое ки мехоҳем, марҳамат. Шерои нарам, 16-та лайк, 20 лайкш мекунем. Куҳум, по-братски. Ҳама, мақсад, дӯстода чета поделиться мекунем, ҳами ҳама каса куя сухана куя 20-таш мекунем. Бо 20 каса, 20 каси гада мерава лентада, бо зури бад мешава. 17, 17, давай, давай, давай. 18, 19, 20 мекунем. Гапто надорам, шере наруди мешава, иншоалло. Бабака. Ҳечи, рафтам, гузаштам. Ҳамуи. Не. Аллоҳ. Мақсад, бародарои азиз, мақсад, моям каса дар инҷа мақсад фареб кардан, кидать кардан ягон чи нест. Ҷои хоб, хӯрду хӯрок ай худат? Не, бародар, ҳози мо ҳамин корро нав сар кардистем, ягон чи надорем. Тари шароитҳои, мақсад, ҷои хоб, ҷои хӯрдан, ҷои чӣ, мумкин 5 моҳ, 6 моҳ, 4 моҳ, мумкин хеле вазъиятҳоро мебинем. Баъд ҷои хоб, хӯрдан як кори дига. Агар як сум канала бидонем, аммо ака хати ҳамсӯҳбат шудем, уҷада хубиш дар чие ки, бародарои азиз, ки хӯрдан ай худшон ҳастай, документ ай худшон ҳастай, ҳамаш ай худшон ай. Масалан, 45 ойлик метиҳад. Агар хеле бигӯ ки ҳамаш ай худшон бошад, 45-та ойликтон метиҳанд. Бугӯи объём мегирем, мақсад, документона мекунанд, пули документона мегиранд, объём мезанед ай худтон. Мақсад, дальше, масалан, пули документона мегиранд, ки объём, худтон объём мезанед, чанд қай ки, мақсад, усто бошад касе. Ҳам бародар хати мумкин. Пагоҳ ё пагоҳи дига проект дорем, иншоаллоҳ, агар ку барем, суҳбат кунем, суҳбато база кору чӣ хел, чанд одам мегиранд. Мумкин то 120, 200 одам бигирад уҷа. Кори ганда бисёр, фирма, объекти калоне уҷа. Хайр, ки нав ҳаракати мо нав, ҳамаша дасти шумо де, мақсад, дастгирӣ кунед. Дар ронда ҳай, Комронҷон, кадом кор? Кори стройка ё ки кори стройка дар рондай, кори магазинам дар рондай. Акай Зукир омодаи. Чӣ мега акай Зукир? Омодаи ҳаст, биё мега. Эй, обход када метавонӣ? Обход? Не, айни кири обход метавонӣ, бачара. Наметавонам, ман реза мекунам. Хай, чишки тайёриш кини, бача мекунашон обхода. Чӣ ном дора инаи? Амин? Амин, инаи дигариш. Ягон обход када метавонӣ охи? Ман кашка пашка пӯст кардам, чӣ обход кунам? Ҳамаш дег будоз, даҳан дега пӯш, тамом, всё. Ним соат баъд мебинам, обход тайёр. Ман чӣ обход мешавам? Обхода мекунӣ. Аллоҳ. Хай, реза мекунем, шароб мея мекунам. О, шароб вуҷуда? Ҷои хоб, документ, питание. О, ами коре ки ами бародар хати гап задагим, оз бояд и ёзи коре ки ҳозир ман реклама кардагим, ин не, дигар коре. Оз агар барем қач договор кунем, ана ҳамсуҳбат шем, назар набошад, 45 000 мета, короче, ҳамаш дига хича, ҷои хоб, хӯрдан, документ, ҳамаш хича. Амро ман қачку барам як гап занам, пага мумкин ё пагаи дига мумкин ё бегаҳ мумкин, хай мебинем, ку боз занг ку чӣ мегӯяд. Барои компания дар ширкати калон дорам. О, метавонам ки Тоҷикистонам одам биёрам, гуфтестай. Агар қачи гап занам, зури бад мешавад. Аз Москва тамошо дорам. Шариф, гап нестай, салиҳ. Шарифҷон, кадоме бошад бекор, марҳамат. Не, барои фирма ганда зурайда, мақсад, ҳама чиза шароит қади дорад, ҷои хоб, хӯрок, ҳамаш қади зурайда. Қачи агар ку ҳамкорӣ кунем, зури бад мешавад. Ё Аллоҳ. Хай, бо мебинем, ку бо чӣ гап мешавад. Насиб, иншоллоҳ. Хай, ку ягон саволотон боша, агар гап занен, барои 30 минутча мекишем эфира, мақсад, одамам кама, ба фикрам, ё барвақт омадем, не, соатам 8 нахшид. Хай, мебинем, агар соатҳои 10, 11 бошид, медорем, гап нест, брат. Гап нест, Комронҷон, бародарҷон, Худованд ҳамавақт нигаҳбонтон бошад, дар ҷое бошед, набошед. Хай, мо 2 минут дига мондагем, як ним минута эфир да мешинем, масалан, эфира мекишем. Ҳамура ягон гап, ягон саволга дошта боша, марҳамат. Ё Аллоҳ. Салому алайкум, гап нест, молодец, ки дастгирӣ мекунӣ мардум. Сайфалӣ Хоҷаев, иншоалло, ай дастмон чизе омад, мекунем. Аввалаш Худованда, чизе ай дастмон меояд, иншоаллоҳ, ки мекунем. Дальше больше Худованд хичай. Ё Аллоҳ. Хай, бародарои азиз, ҳамата Худо нигаҳбон бошад. Дар ҷое бошед, набошед, Аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон бошад. 19 та лайк шид. 20 кунем, бибуром, ага не. Ку ки наҷахида, биҷақа 20 кунем, мебурем. 20 секунди дига монда, ку 20 мекунем, намирам. Касе наку, срочно. Шӯхӣ мекунем. Чӣ ном дорад? Ки дар бошед, набошед, Аллоҳ меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳама эфира мекушам. Номерои ватсапам дар сайт ҳастай. Мақсад, бинависен. Ҳаматона ҷавоб метавам. Салому алейкум.